ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз ҷумъа қарор дорем дар ҷумъабозори ҳоҷишариф шаҳри Қурғонтеппа 3 декабр аст. 1000 рубл баробар ба 153 сомон. дар ин ҷо сиёмка кардем буқои калон, буқои савдошидагӣ, буқо барои бастан, средни буқо барои бонӣ. хоб буқа чорам сиёмка кардагием, савдошидагиша, бозор кардагиша. видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардаги нестанд, ҳатман подписатсия кунед. фикри худтона дар комментарий гузоред. буқаи калон 15 та гуфтеста муомила дора. 12600 бозор кадаиста додаги шинесоли. молбозори ҳоҷишариф. буқаи шведпарода 15000 гуфтеста бо савдо мешава. бозор 12000 ровна нарх кардааст. буқаи калон харобтар барои бастан 15000 гуфтеста савдо мешава. 13 бозор кардааст. 13500 savdo şed manay buqa. Ketdik ya. 9100 so'm. Ketdik. Buqay kalon farbe. 17000 narxish savdo meshava bu. 15 takadagi aya. 15 ni bozor kadast. Kilosham yo 545 yo 550 kilo живой вес. Беҳад фарбе шидагия буқа. Дамба бировардагия. Буқаи средни барои бастана меша, барои бонӣ 7000 ровна кадестай бозор. Mana marhamat. Буқаи зотӣ 9000 нархиш бо савдо мешавад. 7400 бозор кардааст. дутта буқа барои бастан 10000 гуфтеста савдо мешидааст. 9000 бозор кардагия. буқаи швед 12000 нархиш бо савдо мешава. 10000 ровна бозор кардааст. тарозу мондагӣ ака 325 кило живой вес. буқаи калони фарбе 14000 нархиш бо савдо мешидааст. 12500 бозор кадеста додаги шинесоли. таразига қоилганма нече 410 кило живой вес доштааст. буқаи сементал айрасион модагиай. буқаи манай акам каси мешиноса, бисёрито мешиноса. ай 8500 сар мешидааст то 12500 а. наиш ангуса, иш ангуса хоб. ай 4 моҳа сар мешавад то 8 моҳа ра будааст. наиш ғуноҷин. буқа ғуноҷин ҳамаш будай. қасобҳои Екатеринбург аст соҳибуш. ҳаминоро чанди кадестан ба? чира? чанди кадестан ҳаминоро? ира? ҳами қайғора? ина мира ҳоз дар мен бозор 9,000 кас. 9,000 ҳа?
ҳамиша я 4 моҳаш бачамон ҳаминора 9,000 бозор кардагиай додагиш нест ина галштин фриз проза 10,000 кайсаз бозор наметимаш бачаи голштин 10,000 бозор кардааст чандай ба ҷои пулгириш 11,000 ишам 4 моҳа ҳам телефон номерам гап занакам 96 66 7201 харидоро бошад занг мезанем мепурсем савдо мекунем адрес куҷода якам кушониён қариби Қурғонтепа хуб мана буқои калон ҳарчам айхудата та буқои калон будаст нархош чандия буа сӯзи брат 12,000 бо савдо мешидааст ҳарчам буқои калон бозор чанди кадоҷи бозор 9,000 бозор кардагиай ҳардушам буқои калон буқои калон оли бо фарбе мешавад фарбе бад нест чанд гуфти рака чанд гуфти 17 худу чанд кади бозор чанд кад кадагиш 17,000 бозор кардааст ира гап нест ака дута буқаи швед ман 16,000 ҳар душа гуфтаистанд бо савдо мешавад бозор чанд кад брат ҳар душа якҷоя 14,500 ҳар душа якҷоя бозор кардагиай барои бастан тенҷа ино хуб мана буқаҳои средни барои бастан инош ҳамаш савдошидагӣ бахши чанд савдо шид 6,300 6,050 5,800 این майда чи این майдашон аймон нест иша намедонам хай чени авайда камтара қадиш пастар буда нои сеташ савдо шидаги нархошона гуфтем хоб мана буқои ёвон молҳо ёвон омадааст медатташ 9,000 ва 8 дана 8 اینا 85,500 بوداست سودا میشود شرایط باش ارقام قچیاب من nima qilding sen ayni baroy bastanay mongoy yo'q marhamat ko'rdim qo'ylaringga bir ko'rding sen o'shani qaytib olib mana bu qo'yi savdo shidagi tabuqa ikkalasi nechiga kelgan edi 10,000 mana dahli mazor hardish bunisi 6,5 mi 150 ha 61 50 nay ikkalasi 12,200 nay hardish boshad 12,200 savdo shidagi ish boshab 56,600 savdo shidagi Qachai yosh siya vidish zura 5,000 narxish savdo meshava bozor chand qadar ka 4,000 ровно bozor qilasiz bitta buqoy sredniy baroy bastan ham meshava baroy alaf ham meshava вали mayda taray 6,000 guftesa bu savdo meshidas na ish bu xo'p taray پنجاه یک یا؟ همیشه 51 بزرگ کرده است ایشه 41 4,700 میشه بزرگ کرده است بچه یوش 4,000 بوده است نرخش سودا میشه 3,400 بزرگ کرده 37 اینه 4,000 اینه 45 بزرگ چند کرده بازار
انا ایو ایرا هاف پرسی 7000 نی دو لوانگی را خب زرد چی آبلا سیونی سیونی بزرگ کرده است قفوش هم نشون بده بخچه های خروب خوب منه بخچه های فاسون سودا شده است 4600 نرخ های انیق